Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва обуначиҳои канали мо Арзон ТЖК. Дӯстони азиз, имрӯза навори беҳтарин мошинҳои фурӯшӣ фақат мерседесҳо бо дархости подписчикҳо буд, ки беҳтарин навошидагай. Имрӯз числа 17 август мебошад, 2025 сол. Навори мерседесҳо барои подписчикони канали Арзон ТЖК. дӯстони азиз, барои реклама кардан марҳамат дар WhatsApp муроҷиат кунед. Нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан, барои фурӯхтан, дар WhatsApp мо 911 32 43 44. дӯстони азиз, танҳо тариқи WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. Иншоалло ки дар 4-5 канал реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат мошинҳои шумо ва техникаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро пабраски бизанед. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед. Диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим ТЖ. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Нафароне ки ба ширкати бародармон хурӯшед, яъне ки бор равон кардагӣ буд, ина марҳамат камазшон ба Тоҷикистон расидаг. Биёед ака боротонро қабул кунед. Бо хости Аллоҳ, нафароне ки дӯстони азиз бор доштагӣ бошед, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунем бо дили пур. Нархи 1 кило бор бошад, яъне ки бо нархи арзон роҳӣ мекунед. Дӯстони азиз, марҳамат рақамҳои WhatsApp монагай ҳатман аз номи ютубии каналҳои мо Арзон ТЖК ва Насим ТЖ салом расонед. Нигоҳ кунед дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, Кӯлоб, Бохта, Турсундода, хулос ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон роҳӣ мекунем бо дили пур. Дар рақамҳои WhatsAppшон ҳатман дар тамос бароед. Инак дӯстони азиз, 1 июли мо мошини фурӯшӣ бо товои Форланд аст, ки соли баромадаш 2008 сол. Балонош 100%, яъне ки пачка гуфтагӣ, ки аккумуляторшам нав, документи солона ҳам дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр. Дӯстони азиз, нафароне ки бортовои дархост кардагӣ доред, бо нархи арзон срочно фурӯшид. Балонош ҳастанд хуб, яъне ки ба кор тайёр гуфтагай. Қарор дорад дар ноҳияи Қумсанги. Нархи бортовои Форланд дӯстон 35000 сомонаш мегӯяд, ки боз муомила дорад гуфтагӣ. Савдо дар назди мошин дар рақамҳои 31 10 35 84 рақами WhatsApp метавонед тариқи рақамҳои WhatsAppшон занг бизанед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Opel Astra F ҳастай дар кузофи караван, солаш 1997, мотори 1.6, коробкаш механикай, газу бензин кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Мотори коробка ходовой 100%. Қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Фарход 4-5 мудия ҳуҷҷати солона дошта будааст. Фақат дӯстон гуфтааги ки балонош, яъне ки силимат кардаги 4-5 балони пачка дорад. Нархи мошина 33000 сомон мегӯяд. Дӯстони азиз, боз савдо мешавад гуфтаги савдо дар назди мошин. Рақами WhatsApp расистки монагӣ метавонед тариқи рақами WhatsApp муроҷиат кунед. Аз номи ютуби мо Арзон ТЖК ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Hyundai Porter аст, 2003 сол. Балонош 70%, дискош пачка ба болт қатъи мебошад, яъне ки ҳолаташ беҳтарин. Қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи шаҳри Тус, нархша 60000 сомон мегӯяд. Дӯстони азиз, боз муомилаи хуб гуфтагӣ ки дорад. Дар ҳолати хуби техникӣ, документи солона ҳам дорад, ба кор тайёр. Балонош гуфтем 70%, 2003 сол. Дар шаҳри Тус бо нархи 60 срочно фурӯхта мешавад. Кузофаш тоза. Дӯстони азиз, хулас Портер ҳамин қадар састаи мешавад. 2003 сол гуфтем, боз аз 60 савдои хуб ҳам мешавад. Дар рақамҳои WhatsApp ҷо метавонед муроҷиат кунед. Аз номи сомонаи мо салом расонед. дӯстони азиз, дигари эълони мо марҳамат навори мерседесҳо оғоз шид. Мерседес Е-класс Зайчик 1999 сол дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. 4 диска балон пачка.
хоб қарор дорад дар шаҳри Душанбе газу бензин кор мекунанд, автоматик мебошад, мотори 4-3 бардорад азиз. Маромад Сорочна фурӯшия гуфтага тонировка дорад, 1 сола пра ҳуҷҷат дорад, кондитсионер кор мекунад. Маромад мултирул абагрев сидени хулас ҳолаташ беҳтарин кондитсионер кор мекардааст. нарша 68,000 сомон мегӯяд ки боз муомилаи хуб гуфтагӣ дорад. дар рақамҳои 978 16 70 70 ба ҳамин рақамҳо ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, марҳамат, Мерседес компрессор ёфтем бо нархи арзон. Сорочна фурӯши 2002 сол, моторобъём 2.4, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад, дискҳои пластик ҳолаташ хуб, 4 балони пачка дорад. хулоса дӯстони азиз, гуфтага кузоваш тозаҳай, мотори коробка ходовой сатфоиза 1 сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе нархи Мерседес компрессор бошад 34500 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, маълумот Сорочна пулар гуфтага. хоб дар рақамҳои 918 73 00 73 ба ҳамин рақамҳо ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи ҳисобашон дастрас намоед. дӯстони азиз, Мерседес сечка объём ёфтем бо нархи дастрас 1998, мотор 1.8, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад, документ дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр, ҳолаташ хуб, 4 балони пачка дорад. хулоса дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархи сечкара 59500 сомон мегӯяд. боз гуфтага камтарак савдо мешавад. Сорочна фурӯшиай, мотор коробка ходовой сатфоиза Мерседес классик. Сорочна пулдар кунед, краска талаб нест. дӯстони азиз, маълумот дар рақамҳои экран метавонед муроҷиат кунед. 93 127 24 24 ҳатман занг бизанед. дӯстони азиз, Мерседес сечкаи объёмни бо нархи дастрас. Сорочна пулдар кунед, 2000 сол, мотор 2.4, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор коробка ходовой сатфоиза 4 балони 90% дорад. кузоваш тоза. мотор коробка ходовой сатфоиза қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 49000 сомон мегӯяд. боз камтарак дига савдо мешавад, неки Сорочна пулдар кунад гуфтага соҳиби мошин. дар рақамҳои 970 71 35 35 ба ҳамин рақамҳо ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи ҳисобашон дастрас намоед. дӯстони азиз, Мерседес E-класс зайчик соли баромадаш 1998, моторобъём 2, коробкаш механикаи сӯзишворияш дизелни ходи ҳаракат мекунад. мошин гуфтага дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор коробка ходовой сатфоиза, мотораш зверай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фақат гуфтагаи дӯстони ки утилизатсия кардагӣ набудааст, документҳои солонаш бучидагианд. нархи мошина 25000 сомон мегӯяд. боз камтарак савдо мешавад. дискҳои пластик, краскаш сафед, нархаш гуфтем 25000 сомонӣ. дар рақамҳои 978 78 08 80 дӯстони азиз, ба ҳамин рақамҳо ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак ҳаштумин эълони мо Мерседес сечка солаш 1998, мотор 1.8, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор коробка ходовой сатфоиза, кузоваш тоза, краска талаб нест, краскаш сабсафед, тонировка 9 моҳидия ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ тайёр 6 моҳидия, документҳои солонашам. хулоса задни камера дорад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад 56000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, нафароне ки сечка хар бошед бо нархи арзон, краскаш сабсафед, ҳолаташ беҳтарин, дар рақамҳои 005 10 20 30 ба ҳамин рақамҳо ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари сечкаро аз худи ҳисобашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Mercedes зайчигаста солаш 1996 мотора биём 1.8 сечкаги часпонда гирдааст. Коробкаш автоматикаи газу бензин кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Сентра замон дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи зайчика ширина 29600 сомон мега. Мошина аз пеш биё бибин проверка шудан қатъи устод, яъне ки биё гуфтаги проверка шудан. Савдо ки тоғри гирифт, иншоалло боз камтарак савдо мешавад. 29600 дар рақами 111 03 35 03 ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари мошинро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, Mercedes-Benz W201 ёфтем. Солаш 1992. Мотор 1.8, коробкаш механикаи ҳолатиш беҳтарин. Газу бензин кор мекунад. Яъне ки Mercedes W201 тозаша ёфтем. Дӯстони азиз, 4 та болони пачка, краскатара нестай, кузовуш тоза, коробкаш механик, қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 26000 сомон мега. Нархи охирча дигар савдо мешавад. Срочно пул дар кора, лук ҳам доштааст. Утилизатсия кардагӣ тайёр. Дар рақамҳои 992 94 46 бародари азиз ба ҳамин рақам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари мошинро аз худусиябошон дастрас намоед. дӯстони азиз, Mercedes E-Class маромад 2007 сол. Моторобиём 35, коробкаш автоматикаи танҳо бензин ходи ҳаракат мекунад. Мошин краскаш сабзсафед, 4 та баллони пачка дорад. 1 сола пурра ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардагӣ тайёр ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 79000 сомон мега. дӯстони азиз, ҳолатиш беҳтарин. Кондитсионер кор мекунад. Кузовуш тоза. маромад дӯстон, афроде ки мошини арзон гуфтагӣ биден, яъне ки мошини Mercedes E-Class 2007 сол бо нархи 79 та фурохта мешавад. Дар рақамҳоро экрамда 987 00 55 56 маромад дар тамос шавед. дӯстони азиз, боқии сарбаланду хонобод бошед. Худованд нигаҳбон бошад. Хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед.